Ассалому алайкум бародарон ва хоҳарон азиз, хушомадед ба канали мо Агар. Агар обуна шуда набошад, ҳатман обуна шавед, колокольчикро зер кунед, то ки аз наворҳои мо қафо намонед. Мо имрӯз наворамонро шурӯъ мекунем. Насиб карда бошам, ман мусобиқа дорам, мусобиқаи самбо. Омада дар кораи ҳозир барсовка ва самбовка. Ма бояд бихарам ҳамёра. Иншааллоҳ ҳозир дар камера нишонтон метавам. Ма уже маҳқул карги гирифтагиам. Дар камера просто так нишон метавам. Чанд сум мешаванд, ҳамаша нишон метавам. Иншааллоҳ дар паноҳи Аллоҳ бошанд. Видеоро дастгирӣ кунед, лайк кунед, комментария кунед. Иншааллоҳ дар ҳаққи мо дуо кунед. Барем ҷои аввал бигирем. Иншааллоҳ ки Аллоҳ нигаҳбонтон бошад. Дар магазини Декатлон қарор дорам ҳозир. Короче, ман ин чизо ҳамаша чиз карда будам. Ин шортик шехай барои самбо 799 рубл бидай. Иҷода бад барсовка ишани гирифтаги будам, ҳамаша размер санҷидам, гирифтам. Хайр усаша видео кардан қаш чиз нестай. Иша ҳам гирифтагим, размерша намедонам чанда, 155 сантиметр гирифтам ки ман 2699 рубл. Самбовка барсовка 1499 сум. Шортик 799 сум. Гирифтем, хайле гар мекунем. Иншааллоҳ бародарони азиз, ман чизома гирифтам. Майда мерам касса. Дар касса чизома мезанам, чанд сум мешаванд. ҳамаша барои 2 сол гарантия доштаем бо ин чизо. Ина ҳама чиз ҳастам. Магазин Декатлон, магазин чизои спортивния фақат дайдрам. Билохират мо харидем бародарони азиз. 5003 рубл шудак. Иншааллоҳ дар ҳаққи мо дуо кунем, барем чемпионата иштирок кунем, ҷои якума бигирем иншааллоҳ. ин ҳачек магазин Декатлон чизои спортивни дора, ҳамаи чиз спортивняй. барсовка, кимоно, аму куртка 2700 сомон шуд. сурат гирифтагим хай якта мемонам иншааллоҳ. бародарони азиз, дар канал обуна шуданро фаромӯш накунед, лайкро зер кунед, комментария бинависед, иншааллоҳ дар ҳаққи дуо кунед. видеоро максимально подписка кунед, дастгирӣ кунед иншааллоҳ. дастгирии шумо пешрави моҳи видеои наве пеш мебурем иншааллоҳ. ба наздики як барнома бояд видео шухроя иншааллоҳ дастгирӣ кунед, дастишкомо камтарак вуҷуд шаванд. иншааллоҳ барнома мебояд, барномаи беҳад, барномаи шурӯъай ба маъне. иншааллоҳ дар паноҳи Аллоҳ бошем бародарон. худо нигаҳбонтон бошад.